Ассалому алейкум бародаро. И бародара шумо шинохтед, недавно дар як барнома шӯи Мадинара як каби бозӣ кард. Мардум бисёри бад хейтиш кард, бисёри бад даштномаи безебиш карданд. Ҳамин бародара ман мешиносам, аз сабаби шинохтан ман медонистам ки ҳамин чиз дурӯғ бофтай, бо ба наздаш омадам, што ҳамин бародар худаш бига. Шернар, ту шавҳари ҳамун Мадина ҳастӣ ё не? Рости гап шагу, ман шавҳари Мадина нестам, ман Мадинаам намешиносам ва ҳамкориам надорам. Хай мана даъват кардан, рости гап шагу, шароитам набуд. Рафтам гуфт ки ами шӯи Мадинара бозӣ мекунем. Значит, и як нақша, ту як нақш бозӣ кардӣ, а? Со ту уро намешиносӣ, ҳеҷ намешавӣ? Ман намешиносам, ман рафтомад надорам, ман нақшма бозӣ кардам, омадам. Да ҳамун ду нақше ки ту, ду серия ки ту бозӣ кардӣ, тара чанд сум додан? 600 сом. Получается, барои ҳамун 600 сум ин ҳамин қадар мисол репутатсията паст кардӣ. Тоғри? Ай ҳамин корот мардакӣ гап пушаймон ҳастӣ, Шернар? Пушаймон ҳастам. Мардими тоҷик да чӣ гуфтанӣ? Гуфтанем ки ако додаро апо ай шумо бахшиш. Хай ман шароитам камтар, рости гап шагум, систа дар хобгоҳ зиндагӣ мекунам, ду фарзанда худам калон мекунам, оилам парпустагӣ рафтагӣ. Хай ман маҷбур шудам рафтам, гуфт ки шавҳари Мадинара бозӣ мекунӣ. Хай ман ҳунармандам, ман нақшма бозӣ кардам, омадам тамом. Так шербачо, чуто ки дар интернет барои шумо мепартовам, бовар накунед. Баъд вақти ҳамин сёмкада як хешу табори шавҳари ҳақиқӣ ҳамун духтар занг зад мода, гуфт ки мо мехоҳем ки ҳақиқата ба мардум шавҳари асосиш бига. Агар мада иҷозат бита ассотсиатсия, мисол одамое ки мисол болотаракан, моро нигоҳ мекунанд, ҳамун бародаро моро иҷозат бита, мехезем видеора мекунем, ҳақиқат чизе аст, шавҳари асосиш чӣ мега, мегирем, мекунем, мепартоимтон. шавҳари духтарам ман нағз мешиносам кияи. Як рафиқи мои, ман қад шаклам суҳбат шудем, гуфтам бародари азиз, иҷа чӣ гапу коро рафтест аст? Ана хай гуфта ки ман чӣ кор кунам охи, дар назди ёру рафиқи, дар назди ана хеш табор ман маро шарманда кард, то ҳозира шармандаам кардест ба ин ҳамин корош. баъд хулоса ки дӯстои азиз камтар ҳамин саргузашт нақл кард ки мегаи духтарака номаш Мадина нест. Я номи асосиш хато накунам Мошариф гуфт. Гу номи Мошариф дар бозори Корвон отала мефурӯхт. Мегам ба хотири ҳамин камбағал буданаш, ба хотири ҳамин сағира буданаш дилам сух ба ҳамиво, ман ҳамиро ба занӣ гирифтамаш. мега дар равони ҳамин зиндагӣ мега ма дар хиёнат кард. Дар никоҳи ма буда ба Идибеки Бохтарӣ алоқа дошт. хулоса дӯстои азиз нигоҳ кунем, зане ки дар никоҳи як марди дигар бо як марди дигар ана паноҳи алоқа доштааст, зино мекардааст. бо имрӯз мехезам мардума насиҳат кардест. ай дӯстои азиз, мардои тоҷика шаъну шарафи мардои тоҷика паст задест. ҳамин хел зани хиёнаткор, ҳамин хел зани зинокор ки дар никоҳи як марди мусулмон мехеза ба як лаънати худозадаи дигар алоқа дора. кида дар кора ҳамин хел зан? барои чи хатогиҳои худшона нақл накардестанд, кино накардестанд, дар ҳар як наворшун гунаҳгор мардора кардестанд. барои чӣ? дӯстои азиз, ин навор оли давом дора. оли мо иншоалло ки қатъи шавҳараш мерем, ай наздик ҳамсӯҳбат мешем, навор мекунем, бо ҳақиқата ай забони шавҳараш мефаҳмем. ба ҳамин хотири хел ҳар як лохи пӯсти хел насиҳатгарора шумо гӯшам накунед, боварам накунед, як касрати худозадаи